Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳамавақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед, ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорум, ҳаматон да ҳурмат, раҳмат бошед ҳамавақт. Дар ин видео тасмим гирифтем ки нархҳои билета моҳи декабр, моҳи январ, моҳи феврал ай Москва ба Тоҷикистон, ай Тоҷикистон ба Москва рублкати шумода расонем. Ва пеш ай нархҳоро гуфтан агар як дақиқа стоп кунед, подписатсия, лайка буҷиқе, ин модда беҳад дастгирӣ хуб мешавад. Ва шаҳрҳоеро ки намегем, метавонед ки телефон кунед, пурсед, иншааллоҳ бародаром ҷавоб медиҳад, ай ки ҷой ба ки ҷой боша мегирем. Як чиз дига нагуфта намона ки аҳамият метавам, мақсад бародаром як звонока ҷавоб медиҳанд, бигем ки 2 минут 5 минут гап мезананд, 2-3 пропущене дига мешавад, баъдан дар комментария менависанд ки номерҳота мемониву ҷавоб намедиҳӣ. Аввалан бахшиши бародаро, вале ҳамдигарфаҳмиша ва успед намекунанд. Ай ҳама беҳтараш дар WhatsApp нависед, ҷавобам ки наодан аломати савол рӯй кунед, иншааллоҳ ки ҳаракат мекунанд ҷавоб гардонанд. хоб мехонем нархҳои билета. Москва душанбе моҳи декабр ай 22 000 рубл то 25 000 рубл. Бигем як ҳафта пеш ман видеои нархҳои билета гуфта будам, ҳолиам ҳастай, метавонед ки бидурӯед тамошо кунед. Моҳи декабр як ҳафта пеш ай Москва душанбе ай 16 000 рубл буд. Муддати як ҳафтада бигем ки ай 22 то 25 000 рубл шидай. Моҳи декабр рӯз ба рӯз қимат шидестай, ҳатто ҳолатҳое шидестай ки нарха мегам бародаром, пула мепартоям, бигем ки ай нархи гуфтагида қиматтар мешавад. Мақсад оформитш мекунем дига, гапа дигапа намекунем, вале қимат шидестай мақсади гапда. Москва душанбе моҳи январ ай 12 000 рубл то 23 000 рубл. Ай нархеш ки қимата, бигем ай якум то 10 январам қимат шидаги, ай арзонаш баъди 10 январ. Ай моҳи феврал ай 12 то 13 000 рубл. Мақсад аввалашда, байнашда, охирашда бигирен 1000 рубл фарқ дорад, 12-13 000 рубл. Москва клуб ай 19 500 рубл то 23 000 рубл моҳи декабр. Моҳи январ ай 15 000 рубл то 24 000 рубл. Ирама мехе бигем аввали январ қиматай. Москва клуб моҳи феврал ай 17 то 17 500 рубл. Намедонам ай кадом сабаб, вале Москва клуб моҳи феврал қиматтарай. Шояд наздик шава, арзонтар шава. Москва бохтар моҳи декабр ай 21 000 рубл то 30 000 рубл. Москва бохтар моҳи январ ай 15 000 рубл то 24 000 рубл. Москва бохтар моҳи феврал ай 13 то 15 000 рубл. Москва хуҷанд моҳи декабр ай 14 то 26 000 рубл. Моҳи январ ай 12 то 17 000 рубл. моҳи феврал ай 12 то 13 000 рубл. Ва ай Тоҷикистон омадана мегум, ай Тоҷикистон ба Москвара рублкати дар назар дорем, метавонем ки электрониам бигирем. Бигем ки ҳамин кадом бародарида ки мегирем билет, электрони мегирем, вақти регистратсияам паспорта нишон метиҳанд, мегузаранд, мераванд. Ва нархҳоеро ки мегум, декабр, январ, феврала як бора мегем, барои ки ай ӯ тараф ай Тоҷикистон омадан нархҳо қимат шидагӣ нестай. Ҳатто бигем ай ӯ видеои кардагим то ин як ҳафтада на қимат шидаги, на арзон шидаги, ҳамун нархҳо истодагианд. Душанбе Москва ай 13 000 рубл то 16 000 рубл. Клуб Москва ай 13 000 рубл то 15 000 рубл. Бохтар Москва ай 12 000 рубл то 16 000 рубл. Хуҷанд Москва ай 14 000 рубл то 16 000 рубл. хоб ҳамиқа маълумот, боқӣ паноҳи Аллоҳ, сарбаланд, хонаобод бошед. Худтона эҳтиёт кунед. Ай ҳаматон миннатдорам.